салом алейкум дӯстон, бародаро. Шумо дар канали таҷблогер ҳастед. Номи ман Меҳроб. иншоалло ки ин бегоҳи мо дар мавзӯи чӣ гуна аз Windows дар флеш-карта установка кунем ва дар компютер насб кунем. ҳозир чӣ гуна дар флеш-карта запис кардан дар кораи Windows мо ба шумо нишон медиҳам. барои ира мо дар кора як флеш-картаи 4 гигабайта Windows чанд қадаре боша ба ҳамон флеш-карта дар кора. ин флеш-картаро дар компютер мемонем, мунтазир мешавем флешаки ёфт, тамом метонем флеш-картаро нове установка кардагим ро як бор формат мезанам Windows ва аз сари нав установка мекунем то ин ки ба шумо фаҳмотар бошад. закрыть. флеш-картаи мо холӣ шуд. мо метавонем аввал дар инҷо Windows запис кунем. барои мо Windows дар кори мо мекушоем. зиёдтар ба барномаи Ultra ISO кора мекунем. шумо метавонед ки ба ин барнома запис кунед дар флеш-карта. иншоалло ки ягон мушкилӣ намешавад. барои ин мо мекушоем Windows дар чӣ формате ҳаста мекушоя Windows. метавонем просто барои диска запис кардан запис обзор CD кардагия метавонем дар диск запис кунем. дигар конверт формат чалиш мекунем бо метавонем ки агар Windows 4 гига боша мисол 3 гигаш кунем, 2 гигаш кунем то памятша паст кунем. барои дар флеш-карта запис кардан мо ворид мешавем самозагрузка, запис обзор жёсткого диска. дар инҷо мебурояд худаш жёстки диска ёфтагия интихоб кардагия USB HDD. мо намерасем ягон настройка шуд. инҷоя мо кордор намешем, просто запис меҷиқем проводагия ки всё информатсия дар ҳамин диск меравад. шумо уверенем ки дар ҳамин диск запис шавад. тамом ина сар шид. дар инҷо худаш мерава процент чанд минут мекашад. скорост инҷо як хати савз пур мешавад. тамом дигар иншоалло ки бе ягон мушкилоти запис шавад. баъд давомша ба шумо мефаҳмонем. рост ма стоп карда гап мезанам шоби видео дарози бад нашавад. установкаи мо қариб ба охир аст. 26 секунди дигар 97% шудагия. иншоалло ки бигзарад я бе ягон мушкилӣ мо метавонем ки дар любой компютер бизанем флеш-картамонро установка кунем Windows. иншоалло ки як мавзӯи дига мешавад масъалаи барои Windows установка кардан дар компютер ай флеш-карта. инам кӯшиш мекунем як мавзӯи дига пешкаши дӯсто кунем. Кеш запись завершена. Як мебель. Назад. Пункт. Это форма. Windows мо установка ши. Бо як хубии дига дорад дар флеш-карта ки мо метавонем Windows дар флеш-карта ки дига барномаҳоро лод кунем. мисол мо дар кораи драйвер пак копияш метавонем картонаш бе ягон мушкилӣ. драйвер пакам ҷо мешавад дар ин диск. мо метавонем бо барномаҳои дар инҷо мовор видео студия дар кора
ваш коментар иде. Короче, мена қадар кор дора. барои Windows дар флешкард осонота кардам. шумо метавонед дар канали мо подписатся кунед. дархост ки кадом видеоро кадом барномаи тарзи кор кардам маҳсулотам иншоалло ки видео мекунем пешкаши шумо мегардонем. подписатсиро фаромӯш накунед дар канал, то ин ки ҳар як видеои нави мо бохабар шавед.